корхонаи паррандапарварӣ дар деҳаи сариқоши ҷамоати деҳоти Хумдон бо саҳми соҳибкори ноҳияи Нуробод Маҳмадалӣ Сангов дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегии саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва таъмини амнияти озуқаворӣ бунёд шудааст. самти фаъолияти корхонаи азими саноатӣ пеш аз ҳама ба парвариши парранда ва истеҳсоли тухм равона шудааст, то ба ин васила талаботи бозори минтақа пурра бо гӯшти парҳезӣ ва тухми парранда қонеъ карда шавад. зеро бунёди ин корхонаи саноатӣ асосан барои парвариш ва нигоҳбини 30 000 мурғ пешбинӣ шудааст. Ба фаъолият оғоз намудани корхона шароит фароҳам меорад, то даҳҳо нафар занони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ шаванд. дар корхонае ки мо кор мекунем 25 000 парранда парвариш меёбад. мо 14 нафар сокинони маҳаллӣ дар ин ҷо кор мекунем. маоши хуб мегирем. ҳамарӯза зиёда аз 23 000 тухм ҷамъоварӣ мекунем. паррандапарварӣ яке аз соҳаи муҳим ва афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта, соҳибкори маҳаллӣ нақша доранд, то аз ҳисоби даромади корхона марҳила ба марҳила иқдори истеҳсолӣ ва шумораи ҷойҳои нави кориро зиёд намоянд. фаъолияти корхонаи хиштбарорӣ дар деҳаи Сафедчашма асосан мавсимӣ мебошад, зеро фасли зимистон корҳои сохтмонӣ дар ҳамаи иншооти бунёдшавандаи ҳудуди ноҳияи Нуробод аз сабаби хунукӣ пурра қатъ мегардад. корхона аз ҳисоби соҳибкори маҳаллӣ Насриддин Ҳамидов соли 2015 бунёд шудааст, ки мақсади ташкили корхонаи азими саноатӣ қонеъ намудани талаботи сохтмонҳои ноҳия бо масолиҳи хушсифат мебошад, ки айни ҳол 15 нафар коргарон дар як шабонарӯз зиёда аз 15 000 дона хишти пухта истеҳсол карда истоданд. истеҳсоли хишти хом мо дар як шабонарӯз аз 10 то 15 000 мебошад. хоб тақрибан 15-20 нафар кор мекунад дар корхонаи мо. харидорони хишти пухтаи мо бисёрш аз минтақаҳои Рашт, ноҳияи хоб худи Ғарм аст, Тоҷикобод аст, Диргатол аст, ин дигар минтақаҳо бур харидорӣ карда меояд. сифати маҳсулоти мо хеле хуб аст, ба стандарти ҷавобгӯ аст. коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 31 вобаста ба талаботи фармоишгар хишти пухта истеҳсол мекунанд, зеро корхона аз маркази маъмурии ноҳия Шаҳраки Дарбанд дар масофаи қариб 35 километр дур ҷойгир буда, ин ягона корхонаи истеҳсолии хишти пухта дар минтақа ба шумор меравад, ки 7 сол боз ба таври мавсимӣ фаъолият дорад. ба гуфти масъулини корхонаи хиштбарорӣ талабот ба масолеҳ хеле ҳам зиёд буда, бо мақсади пурра таъмин намудани иншооти бунёдшавандаи Шаҳраки Дарбанд ва дигар сохтмонҳои минтақаи Рашт кор дар ду баст ба роҳ монда шудааст, то истеҳсоли маҳсулот боз ҳам бештар гардад.